درد و درمانم بیا، شدم خزان من در آرزویت. ریزه بارانم بیا، ریزه بارانم بیا، شدم خزان من در آرزویت. ریزه بارانم بیا، ریزه بارانم بیا. احسن. аллакай бинандагон пай бурданд ки меҳмони нахустини барномаи мо ки аст? ҳунарманди муваффақу машҳур Далери Харидин. саломат бошед. шумо ба барнома хушомадед мегӯям. раҳмати калон. хуб, Далер, мехостам сараввал бифаҳмам ки чаро имрӯз як Далере ки воқеан муваффақ буд, як Далере ки гомҳои устувор мегузошт дар ҷудои санъат, як Далере ки ҳамагон бесаброна интизор буданд таронаҳояшро, ва имрӯз яку якбора Далер агар бигӯем ки тӯли 3 сол мешавад ки рӯи санъат нест, хато намекунед. саломат боше. аввалан ман салом мегӯм ба ҳама тамошобино, ба ҳамаи мардуми тоҷикистон, чи дар ғарибӣ, чи дар ватан ҳастанд, саломи гарму ҷӯшон мерасонем ва гуфтани он дорам ки аввал чанд барномаҳое ки даъват мекунанд, баростӣ саволи аввал ҳамин савол аст ки чаро рӯи саҳна нестед, барои чӣ суруд кам мебароред. албатта дар зиндагӣ мешавад, пасту баландиҳо бисёр мешавад. шарт нест ки ман имрӯз ҳама чия таърифу тавсиф кунам. мумкин як хелиш нафаҳма ман парником дар рафтаги ба сари памадару бодринго ё ки ягон хай мешави зиндагӣ, ҳар кор мекуна одам, як дилмондагӣ ҳам мешавад. имрӯз мо ба як иродаи қавӣ, ба як ваъдаи бисёр ҷиддӣ пеши ҳамаи тамошобино имрӯз даъвати шумоам рад накардем, барномаи аввалини шумо сабт мекунем. шуморо мегӯем ки худо дар корҳотон муваффақият бошад ва барномаи шумо яке аз барномаҳои пешсаф дар саҳифаи ютубтон шавад. муваффақ шавед. хуб, ташаккури зиёд. вақт Далери Харидин гуфтанд ки шояд бисёриём нафаҳманд ки ба чӣ кор машғуланд, шояд аз қафои парник ҳастанд, аз қафои... не, ҳозир ман агар чанд касби дигар дорам, агар ҳамаи Далер аз саҳна рафтан, шояд ба ҳамин шинонаи помидор бошад. агар ман ҳамаи ёро нақл кунам, мардум баъд мега ки хича бисёр баъд таъриф кунад. хай оли бо рӯзаш меша бо ягон барномаи дигартонда ман шумо даъват мекунам, баъд мебинед дигар корҳои бизнеси хубай. бале, пули нағз ба даст меорад. албатта бисёр нағз аст. хуб, ташаккур. Далер, ман мехостам бифаҳмам ки овони кӯдакӣ Далери Харидин чӣ гуна сипарӣ шуд, дар куҷо сипарӣ шуд? албатта аёни кӯдакӣ мо ҳарчанде ки дар шаҳр калон шуда бошем, лекин ман дар ҳисор таваллуд шудагим. гуфтиу гапҳои кӯчагиам бигем, бачаи деҳот ҳастем. бисёриҳо мегӯянд хай мо ай шаҳрем, не, мо ай деҳотем, ҳарчанд дар шаҳрам зиндагӣ мекунем. барои мо аёни кӯдакӣ бисёр як давраи беҳтаринае, чунки бисёр лаҳзаҳои хушу хотирмон ҳастад. барои ман бисёр аст аҷибш ки амакҳоям, хусусан падарам сурудхонӣ бисёр мекарданд. мериам мо барои ман завқу рағбати маро зиёд карду. ман имрӯз ҳунарманд шудум, то имрӯз мақсад сурудхонӣ мекунам. хуб, мехостам бифаҳмам ки дар оилаи шумо вақте гуфтед ки падаратон сурудхонӣ мекард, амакҳоятон таронахонӣ мекарданд, ҳамин гуна буданд ягон нафароне ки таронаҳое ки тариқи фита пешниҳоди мухлисон мекарданд? дар оила чунин нафарон буданд? бале, дар фитаву дар сабтҳои телевизионӣ ин хел набуд, аммо дар атрофи оила, бале, атрофи оила ва якта амакам исмаш Раҳмиддин бисёр ҳунарманди беҳтарин буд. давраҳое ки мо бисёр ҷавон будем, хурдсол будем, ҳунарнамоӣ мекарданд, бисёр хуб буд. лекин бо мурури замон дигар касбу кор рафтанд, баъз карданд. амиқа гуфта метавонам ки бисёр ҳунармандои хубанд. хуб, ташаккур. метавонед анамун таронае ки масалан завқи шуморо дар дили шумо ҳамин меҳри ҳунарманд шуданро ворид кард? аммо кадом таронае амаки шумо буд ё ки падари шумо буд? албатта бисёр сурудое мехонданд аз шодравон Зафар Нозим ё ки Тоҷдин Муҳиддин ё ки Субҳон Саид. ҳамин мақсад ӯ вақтое ки ё Кароматулло Қурбон, ҳамин сурудое ки
машҳур буданд, маъруф буданд барои мардум. яъне ки онҳо худ дӯстдори санъати дигар ҳунармандон сурудаи буданд. худшонам буданд, мехонданд. Албатта мо завқ ки бисёр буд, тасаввурот барои мусиқӣ, барои сурудхонӣ набуд, лекин шавқ зиёд буд, чунки дутор, думра, аккордеон, таблак ҳамаи ҳамин чизо дар хона буд. Ин рӯз не ки мо ма гуфтум ку шумо да боя бурдига ма аз сари замин омадагим барои ҳаму беасбоб омадагим, беасбоби мусиқӣ. Ҳами хелам хондан мегирем да. фикр мекунам ки вақте ки садо хуб аст, вақте ки таронаро ҳунарманд ба таври зинда метавонад сароида, барои на дутор лозим асту на чизи дигар. ҳамин гуна аст? Саломат бошед, раҳмат. Бале. Хуб далер, ман як чизи дигарро мехостам бифаҳмам ки вақте ки шумо рӯи саҳна омадед, як тарона дар саршавии барнома он таронаро шумо барои тамоми тамошобинон яъне ки замзама кардед, як таронае ки далерро муаррифӣ кард барои тамоми миллати тоҷик. ҳамин гуна ҳаст? Барои тамоми онҳое ки санъатро дӯст медоранд ва ҳамеша пайи он ҳастанд ки имрӯз кадом ҳунарманд меояд, чӣ меояд рӯи саҳна, яъне ҳамеша кӯшиш мекунанд ки як чизро ба даст биёранд ва гӯш кунанд. Таронаи Резаборон, атрофи ҳамин тарона мехостам каме ба мо маълумот бидед. Албатта ҳар аввал тамоми заҳмату меҳнатое ки ҳар як ҳунарманд мекунад, ҳар як суруди мекунад мисли фарзандборӣ. Шахсан барои ман ҳамин хеле ки ҳар як суруде ки ман мехонам, вақте ки ҳамун матн, ҳамун оҳанг мада маъқул набоша, ман ҳеҷ вақт намехонам. Барои он чизои беҳтарина интихоб мекунем, чунки акун мо талошу меҳнату заҳмат мекунем, танзими мусиқӣ, сабти овоз, интихоби шеър, ҳамаи иноро мекунем, лекин бод аввалдараҷа дасти худованди бузург ки ҳамин суруди ман муваффақ меша намеша, ҳарчанде ки иҷрошам хуб мекунам ё нохуб мебурояд ё хуб мебурояд. Ҳар кас дар ҳар ақида аст. Барои бисёр душвор аст барои як суруда ба назару ба диди як каси дигар расондан. Бояд шунаванда чӣ хел қабул кунад. Албатта аз ҷониби худованд шукрона мекунем ки ҳамин суруд моро то имрӯз куҷое мерем, гуфтивая ки суруди шабахайро мехонем, меган як бор дига ҳам Резаборон та бихон, баъд хай тамом кунем. Хай ҳамин хеле ё байни баъз меша, мега суруди Резаборона бихон, мегӯм хай ин қарақсу бозие, магарам ман Резаборона як бор ду бор дига мехонам, не ки валс кадан бигирем. ман гапи далери харидина об метиҳам, дар ҳақиқат ҳам ҳамроҳи далери харидин чандин маҳракҳое ки бо ҳам гузарондем, ин таронаро зиёд дархост мекарданд, яъне ки дӯстдораи ин тарона то ба ҳозир ҳастанд. ва чаро имрӯз далер ҳамин гуна таронаҳоро тавлид намекунанд? Ин гуна таронаҳо бисёр аст дар эҷодияти ман. Агар ман озод ошкоро барои ҳама мегӯм, як 20-25 таронае ки навай дар ҳеҷ ҷо мақсад пешниҳод нашудааст. Албатта бо оҳангҳояш омода аст? Бале, танзими мусиқӣ, баъзеш ина бо клипҳояш. Ман ногуфта намонад ки ба нав мо як гурӯҳи корӣ кардем. Худи шумоям бохабар ҳастед ки дар онҷа бисёр нақши муҳим аст, шумоям иҷро мекунед. Ташаккур мекунам ки барои аввай ҳарчанде ки дар паси дастгоҳи наворбардорӣ додаракои азизи ма Одилшоҳ Қадӣ, Умедҷон ва продюсери Далери Хайриддин Сайко аз Хитой, инам бисёр меҳнату талошҳои зиёд барои мо кардагиянд. Бовар кунед, иёра хай мебинед да заҳмат меҳнатошона. Барои ман хушҳол мешавам ки имрӯз як гурӯҳи корӣ кардаем, чашм нарасаву ҳамё айбари ма дур набоша, сурудоя пешкаши шумо кунем. саломат бошед. Барои он ки боз ҳам барномаи мо ранги дигарро гирад, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки як таронае ки зиёд дӯсташ медоред барои ман ва барои тамоми онҳое ки моро тамошо доранд замзама карда бошед. Ака беасбоб он боша, мо магарам бихонем, ҳама як суруде ки нав бо клипш пешниҳод кардем, як камтарша замзама. дар осмон абри ману ту зери борон, шона ба шонаи ҳам
در گذری خیابان. سلامت باشه. رحمت. دوامشه برنامه آینده ده زنده میخونیم. خب با اونهایی که میخوان این با اسباب‌های موسیقی ده، اونهایی که میخوان که این ترانه رو و این ویدیو کلیپ رو تماشا کنن در یوتیوب کانال میتونن که در اومده در صفحه دلیل خیرالدین میگونم در صفحه دلیل خیرالدین و کریستال میدیا میتونید با پورگی تماشا کنید، چون که کریستال میدیا قدی کانال دلیل خیرالدین افیشال هردش به یگام شبهه میتوانید در آمده آبونه شد، پادپیسات کنید، از نوگانی ما با خبر باشه. دلیل جان گفتید که از آوان کودکی یعنی که مهری سنا در دلتون جو بود، یعنی زیر لب زمزمه میکردید ترانه‌هایی که عمل کردتون پدرتون زمزمه میکردن. بیاید یک صحبتی آشکارا میکنیم امروز با هم. آن سخنان رو اینجا میگیم که تا به امروز در دیگر برنامه‌هایی که در دیگر جاها گفته نشده است همین گونه میشود. من میخواستم یادآوری کنیم از لحظه های کودکی چی لحظه های خاطرمان بود. شاید دلیر در کودکی در مکتب ترانه خوانی میکردن، شاید در اگون توی ترانه خوندن. البته ما در کروژوکا که در مکتبش حتما برآمد میکرد. با من رسم خوبم هستم، رسم بسیار دوست میدارم. البته بسیار چیزایی که رسم آزمونا میشد و سرودخوانی کروژوکا که مکتب نمیشد البته من برآمد میکردم و اما لحظات سرودایی که اما کم میخوان ممکن اگر خطا میکنم یا که چی باشه صحبت آزاده برای ما گفته استم یا 4 مصرع میخونم اما سرودای زمزمه باشه بسیار خوب میشه. ای دختری ساری مرا یار بگی، سوغاتی مرا ای سری دیوار بگی، سوغاتی مرا ای سری دیوار بگی. امشب که مرا جای دیگر می طلبد، تا مدنم خودک تا بیدار بگی، تا مدنم خودک تا بیدار بگی. چشمانت سیاه میشگانه دراز، چشمانت سیاه میشگانه دراز. سویم بنگر با عشوه و ناز. همه خیلی ترانه‌هایی بودن که همون وقتا زمزمه میکردن. این امروز خدا با شکر که با دیاد ما هم بوده. خیلی ما هم هستا از سین سال میره و هستا ایپای زندگی آواره به هر کارهای دیگر هر خیلی چیزا پیش میبید. البته امروزا در یاد ما خیلی بوده. میخواستم بفهمم که دلیر اولین محفلی که شما ترانه سرایی کردید کدام سال بود، در کجا بود و بعد از همون ترانه‌ای که شما خوندید مردم شما را چگونه قبول کردن؟ سلامت باشه. من براستی سالش انیق در یادم نیست، نه که من خشم میدونم که صنفی 7-8 بودم. اولین محفلی که همراه استاد اولین من در جدای انمی توی محفلا که گذراندن سرود خواندن بسیار برای ما کمک کردگی تقوم واحدی رحیمزاد بود. البته اولین محفلی که رفتیم او وقتا محفلای زنگ آخر میگفتن. زنگ آخر در مکتبا و همین کلان ای توی هم زیاد میرفت و چشمکی و لوکی حافظای بحث نمیکردن سر میکردن دیگه توی همه خیلی دشوار بود گذراندن. مقصد خوشحالی بسیار بود. البته یکم محفلی که ما در زنگ آخر اشتراک کردگیم همین نوبت دادن دلیل خیرالدین به صحنه. همین میبرم اکا اسبابو مایل او وقتا شرایطی ایخی اپاراتورای خوب نبود. مقصد نه همین 500 برآمدگی اکا اسبابی پیش همراه هر نفر نداشت و بسیار نازک بود. ما با مایده تر بودم همون ساستاف دای هم مایده همین یه شپلاقی میزدن. ما اسباب اخشا خوندم یا چقریده میزد و ریتمای همون اسباب گم میشد. میرفتید ریتم نیست دیگه خونده نمیتونی. همین ما در چقری نزنه گفته همین ایموشی ما برداشتن میگفتم برداشتن خشک خوندم مایده چه با کلونکا بودن و یا پیشتر ایما در کلونتر. این اوزی بعضی سوال میتن چی به قدت بلند نیست ای کلونکا کشی همه قدم بلند شده نیست. خیلی هم وقت و از بین بود خیلی من راست شا گفته استم دیگه چی خیلی همین
калонкоя мекаштум завқ бисо мер зиёд хона намеомадум бо мерафтум аракоя мегзарондум пул медоданма мегуфтум не тағоҷон дар кор нест е бачаҷон ки як коллеҷ мери як литсе мери охи раҳпули надори ягон камбуди тағоҷон намерам ягон туи дига боша бигима бирам апара чикам боша бирам завқ бисо завқ меҳр шав хай навба хулас ки навба додам биромадам ҳами микрофона ита меқапам даст кади даст ихи мешавам намешава ҳами дилум аиста задеста и даст ма мемонам ани мехелайнам якум бор сурудхонӣ ки дар и қадар байни одамо ҳами и хел дастани мехешта хай як илоҷ када хай хонда я панҷ-шашта хидмам дига зиқ шудам гуфтум офизишам ита қим буда арақа дига ям хикадам шиштум дига маҳфилода мерем оста ҳами далери хайрдин меган дилма мезанам тари дуг мебуромам хе ҳозир ина парво надорам чӣ хеле ҳастай озод хондан мегирам ҳамун тарс ваҳм барое ки оста ҳама чи аз дили ҳар як шахс гум мешавад. Далерҷон, як чиз аст ки ҳар ҳунаре ки дар дил мепазирем вақте ки мо ҳунарро дӯст медорем ҳамин гуна аст ки вақте ки рӯи саҳна меоем ё ки як кори дигарро оғоз мекунем тапиши дил зиёд мешавад. Вақте ки завқ набошад мо шояд агар шумо ҳамин завқ намедошед меромадед ҳамин хел таронахонӣ мекардед мерафтед паси кори худ мешудед. вақте ки завқ буд ана ҳамун чиз шуморо масалан дасти шумо ларзид дили шумо масалан тапиши дили шумо зиёд шуд. хуб ман мехостам бифаҳмам ки мардум чӣ гуна қабул кард рақсу бозӣ шуд? мардум албатта ӯ вақто чунки завқу меҳр нисбати сурудхонӣ бисёртар буд ба ӯ хотире ки ирӯза бори технология кам буд як ҳунарманда медидан дига ҳами бале нагуфтае ки рақсу бозӣ аст ритма сар надода ҳами хеле чизо буда мақсад бисёр завқи мардум баланд буд барое ки ҳар як хонада ӯ вақто телевизиони чорнабели бу лампови буда ин рӯз ҳар як хонадонда мери ҳастай ҳозир плоски замонавӣ ӯ вақто набуд. ман шахсан португалияда балечик будам ман футбол тамошо мекардам намедонистам ки кадом команда ҳами кадоми гол мезад ба уҷада мебурам мегуфтам о командаи ма гол зад ҳама команда яхе нишон медод намедидӣ ки барои ки чорнабели буд якранг буд. ҳозира хеле ҳархи шудагӣ саломат бошед. вақте ки мактабро хатм кардед? албатта ман мактаба хатм накарда завқу меҳри мара модарам дида омад ба коллеҷи санъат ки дар назди коллеҷи санъат литсе буд аз синфи 7 ҳамунҷа таҳсил кардем. дар кадом коллеҷ? коллеҷи санъати ба номи устод аҳмад бобоқул таҳсил кардем ва баъди 9 курси 1 дар шӯъбаи овозхонии анъанавӣ сурудхонӣ мекардем сурудҳои омехта 6 мақом халқӣ. баъдан соли 2006-7 буд ки консерваторияи миллӣ бод дар шӯъбаи анъанавӣ шӯъбаи мусиқии тоҷик ҳуҷҷатҳои худро супоридему хондани худро давом додем. бояд гуфт ки дӯстони азиз далели хайриддин дар баробари оне ки дар донишгоҳ таҳсил мекард яке аз овозхонҳои бисёр муваффақи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон солисти ансамбли дарё буданд. далер дар бораи оила ҳарф назадем. далер Рихайрдин оила доранд, ман медонам соҳиби фарзанданд, вале бинандагон ин чизро шояд надонанд. худо ба шукр оиладор, соҳиби 2 фарзандак, духтарҷон, бачаҷон, Миноҷон, якдона Мино ва Ёсинҷон фарзандои ма ки якташ 6 сола аст, якташ 5 сола аст. албатта шукрона мекунам ки зиндагии хуб дорум, ҳамсари меҳрубон дорум, ҳамаш беҳтарин. агар ҳамсартонро таъриф накунед худш ҳамин барномаро тамошо мекунед бубинед баъди барнома чӣ гапҳо мешавад. не барости мо аку дар зиндагӣ хеле ҳам қаламфури настоящим хеле баргалски нестем, ҳам чиста қаламфур. ба дили пур гуфтаеса дар гап, ҳа? бале. беҳтарин. агар
дар зиндагӣ ки муваффақ набошӣ, дар зиндагӣ ки калони хона набошӣ ё ки мард мақоми худро надошта бошад, чӣ гуна ҳунарманд мешӣ? Чӣ гуна шабо рӯзои шанбе якшанбе умуман хонат намеоӣ? Раст мегӯед. Вақте ки клип мекунед, видеоклипҳоро сабт мекунед, якумин шуда фикр мекунам ки оилаи шумо тамошо мекунад дар хона ҳамроҳи фарзандон. Албатта тамоми сурудое ки ман рост аст, бе ягон вай. Бисёр таронаҳое ё ки клипҳое ки сабт мекунем, аввалин шунанда хонагиҳоанд. Бале, падари ман бисёр завқ дорад, бисёр суруд. Ман ваъдаам кардагиам ба ростӣ ки дар ҳамин соли 2020 бисёр соли хубе, дута рақами нағз. Бояд ки як тарона бо ҳамроҳии падар қиблагоҳи бузургворам пешниҳоди тамоми мухлисо, тамоми мардуми Тоҷикистони азиз кунам. Падари Далер як марди бисёрам самимӣ ҳастанд, як марди хоксор ҳастанд ва чеҳраи низ бисёрам зебо доранд. Фикр мекунам ки агар Далерҷон ҳамроҳи падар як таронаеро омода кунад ва пешниҳоди шумо кунад, ман ба бовари комил гуфта метавонам ки тарона ҳатман ба дили шумо ҷой хоҳад гирифт. Албатта ака кӯшиш заҳматҳои мо мекунем бо ҳамин гурӯҳи корӣ ки ман гуфтам ки бо наша баъди ҳамин барнома дига ба ҳамин гапҳо мумонам хе. Барои аввал бо мара хали чӣ мегӯям? ҳавасманд кардан бигирӣ ки ман сурударо барои шумо хондан бигирам. Ё ки бисёр мега савол метавонанд ки чӣ ба Далер Хайриддин фақат барои ошиқо мехона ё ошиқӣ мехона? Охай ман ҳамин як чизе инами гулгаштода баъзе вақт ман бисёр пиёда роҳ гаштанро дӯст медорам ба ростӣ. Гулгаштода мегардем бода ҳавои тоза ҳам барои саломатии худ. Албатта мебинем гулгаштода ҳар гӯша ҷавон духтарон, ҷавон писарон шиштиян ошиқӣ. Беҳтарин аст. Ҳар нафаре ки имрӯз тарона тавлид мекунад ва пешниҳод мекунад, ин дарди дили мухлисон аст. То ҷои ман медонам. Баъзеҳо мегӯянд ки ин аз ҳаёти воқеии ман аст. ҳамон ҳаёти воқеае ки онҳо мегӯянд аз ҳаёти воқеии ман аст, омода мекунанд видеоклип ё ин ки таронаро пешниҳоди мардум мекунанд. Бубинед ки Далер як видеоклип метавонад ки ба ҳаёти 100 ё ин ки 200 ё ин ки 1000 нафар рост биёяд. Зиндагӣ ҳамин аст ки ё ин ки филмро айни ҳол тамоми коргардонҳо ё ин ки ҳунармандон вақте ки пешниҳоди бинанда мегардонанд, филме ки аз ҳаёти воқеӣ гирифта шудааст, он тез маҳбубтар мешавад, тез муваффақ мешавад. Барои чӣ? Барои ин ки вақте ки мо ҳар субҳ аз хона мехезем, берун мешавем, мебинем ки ҳамсоя чӣ гуна муносибат дорад, ё ин ки чуноне ки шумо гуфтед дар боғҳои Тоҷикистон вақте сайругашт мекунем, мебинед ду дилдода бо ҳаман даст ба дасти ҳаман, албатта ки як тарона, як оҳанг эҷод мешавад. Зиндагӣ худ ҳамин аст. Ҳар чизе ки наздик ба ҳақиқат аст, он зиёдтар маҳбуб мешавад, он зиёдтар ба дилу дидаи бинандагон ва тамошобинон ҷой мегирад. Дар оянда чӣ нақшаҳо доранд Далери Хайриддин? Албатта нақшаҳои мо барои хомӯш наистодан, пешкаши тамоми мардум, тамоми мухлисо, барномаҳои консертӣ дар нақша дорем. Ҳоло дур аст, лекин нияти нек ними давлат мегӯям, барои аввал ният ҳаст ва айни ҳол бошад рӯзои наздик як клипи ҷадиди ман бо номи накун дигар баҳона. Беҳтарин тарона аст. Таронаи беҳтарин ки барои ошиқон ба қалами додараки бисёр азизу арҷуманди мо, корманди телевизиони Сафина Фурқатҷон, ки бисёр матни беҳтарина барои мо пешниҳод кард ва оҳангша боша. Беҳрӯз Мирзоев, додараки азизи мо, барои мо тӯҳфа, ҳунарманди беҳтарин аст. мусиқишро барои ма тӯҳфа кард. Воқеан таронаи баҳона як таронаи хуб аст. Вақте ки сафар доштем ба ҷумҳурии мардумии Чин, тӯли як моҳе ки мо дар ҷумҳурии мардумии Чин будем ҳамроҳи Далери Хайриддин, ҳамеша ҳамин таронаро вақте ки шом мешуд дар хона монда ҳамроҳ гӯш мекардем. Як таронае ки воқеан фикр мекунам ки зудтар ба монанди анам таронаи Резаборон ба дилу дидаи мардум ҷой мегирад. Аку меҳнатҳое кардем Парҷон, дига баракат шаву тамоми муваффақиятҳои Худованд худаш насиб мекунад. Мо меҳнатҳою ҳаракатҳое кардем, ногуфтан омада ки инашам ҳамо гурӯҳи кории ма Одил ва Умедҷон ба навор гирифта. Албатта
наворбардори беҳтарини мо сайкоҷон продюсери ма агар ки ягон ҷош турӣ гира ҳатман пешкаш роликда мемонем сабт кардаги. ман мехостам ки аз коргардони ана ҳамин барнома хоҳиш мекунам дар ана ҳамун чӣ гӯям дар телефон ва дар жёстки диски далери харидии ҳамун сафаре ки мо доштем ва чӣ гуна Саймурод наворбардорӣ кардааст рӯи замин хобу дар автобусе ки болояш ҳатман барои мардум мо ман ҳамин бисёр метонем хоҳиш ки мекардам ки аз ана ҳамин порча барои бинандаҳо ҳатман нишон бидиҳанд. далеҷон дар бораи консерт гуфтед. аз соли 2000 чанд ин тараф шумо консерт барпо накардаед? ай 2000 ба фикрам ки 14-15 мехел. ҳар консерте ки шумо пешниҳоди мардум кардед толо пур аз бинанда буд, пур аз тамошобин буд. чаро имрӯз консерти худро барпо намекунед? як чанд муддат худи ман хостам ки аз мусиқӣ аз анамин суруд хондан дуртар бошам, чунки и дарда фақат худу медонам худо. баргаштани далер ба рӯи санаи тоҷик ин дӯстдорӣ ана ҳамон мухлисон буд, дархости мухлисон буд. ҳамагон вақте ки далер омеданд як садои хуб дорӣ, чаро имрӯз рӯи сана нестӣ? ана ҳамон дархостҳо хоҳишҳо дубора далери хайриддинро рӯи сана овард ва ман ба бовари комил гуфта метавонам ки дар оянда далер таронаҳоеро пешниҳоди шумо мекунад ки ҳатман чун таронаҳои қаблӣ ки ба дилу дидаи шумо ҷо мегирифт, ҳамин гуна таронаҳои саршор аз меҳр муҳаббатро пешниҳодатон мекунад. таронаҳое ки дар он танҳо чӣ бигӯям рози ду дил дода, ё ин ки тарона дар бораи модар, ё ин ки тарона дар бораи падар, таронаҳоеро пешниҳодатон мекунад ки ҳатман ба шумо писанд меояд. ва барои далер ман пеш аз ҳама муваффақият, бурдборӣ, комёбӣ, пирӯзиро таманно мекунам. Далер воқеан як садои нотакрор дорад, як стили худро дорад дар соҳаи санъат. вақте ки ба тӯи маърака мерем, равиши хондани далер аз дигар ҳунармандон ба куллӣ фарқ мекунад. дар соҳаи санъат шояд агар бигӯем ки дар оянда ӯ метавонад як мактаби худро бисозад, хато намекунем. барош танҳо сарбаландӣ мехоҳам. аз ҳама муҳим дар зиндагӣ дӯстони азиз саломатист. барои шумо низ саломатӣ ва барои далери хариддин саломатӣ мехоҳам ки ҳамеша садояш хаста набошад, сараш дард накунад, беҳтарин таронаҳоро барои шумо омода ва пешниҳод карда бошад. ёд доред дар бисёри ҷойҳо менишастем, дар маъракаҳо ё ки дар ягон маҳфил ё ки ҳар ҷо ки сафар мекардем, бидуни манам худатон мегуфтед ки бисёриҳо мегӯянд ки садоятон ба субҳони Саид монанд аст. албатта ҳар як ҳунарманд завқ дора, ба як кас тақлид мекунад. мумкин даврҳое ки ҷавонтар будем тақлидам мекардем, то имрӯз устодам рӯҳашон шод буд, субҳон Саида беҳтарин ҳунарманд буда, устодам мешуморем, чунки як вақт дар ҳамин мактаб дар ҳамин равия мо ба воя расидем. албатта монандиам дора, бале сурудхоние ки бисёр ҷоҳо мекунем барои мо фарқ надора аз субҳон Саид аст ё ки аз дигар ҳунармандо аст. албатта ба қадри имкон ки тонем ба ҷону дил барои тамоми бинандаҳо, тамоми мухлисо месарем. кадом таронаша зиёд дӯст доред? пеш вақтҳо сурудое ки мехондем, албатта анамун давраҳое ки на ҳунарманд ҳунар дар ҷодаи санъат гомҳои устувор мегузоштед, қадамҳои аввалини худро мегузоштам. албатта сурудои ҳар шаб аз синаи ман тири бало мегузарад, кас чӣ донад ки дар ин сина чиҳо мегузарад, кас чӣ донад ки дар ин сина чиҳо мегузарад. барости ҳамин қасда ёд май барое ки аввалин сурудое ки ма қадамҳои устувор мекардам, замзама мекардам ва дигар сурудое ки ҳаста манижа чашмот пурхумораи гул, манижа зулфакот тотораи гул, манижа ишқи ту дар дилдору, манижа ишқи ту дар дилдору, манижа ишқа ки ту хораи гул, манижа ишқа ки ту хораи гуле.
аҳсан. Ҳамин қасакҳо барои шумо. Саломат бошед. Садоятон хаста Раҳмат. набошад. Воқеан ҳам далери харидани як садои нотакрор дорам. Вақте ки таронаро ба овози зинда, ин ҳунари ҳар кас ҳам нест. ҳунармандон имрӯз кам ҳастанд, ангушумор ҳастанд ки бо овози зинда ҳамин гуна бо дили пур биёянду яъне чӣ мегӯям ҳунарнамоӣ кунанд. дӯстони азиз, ин нахустин барномаи суҳбати озод буд бо ҳунарманди бисёр ҳирфаӣ, бо ҳунарманди дӯстдоштанӣ Далери Хайриддин. Ман ташаккур мегӯям ки суҳбати моро бисёрам рангин кардед, суҳбати моро об додед ва ташаккур мегӯям ки даъвати моро пазируфта омадед. Дар нахустин барнома дардҳои дили якдигарро гуфтем. Ҳамин гуна аст. Каме аз ҷавониҳо ёд кардем, аз хурдсолиҳо ёд кардем ва бояд гуфт ки ин нахустин барнома буд ва мо дар оянда кӯшиш мекунем ки боз ҳам беҳтарин барномаҳоро бо беҳтарин ҳунармандон, варзишгарон ва ҳама он нафароне ки шумо дӯсташон медоред ва дар соҳаи худ муваффақ ҳастанд, ҳатман даъват мекунем, бо онҳо суҳбат мекунем. Ва агар шумо низ мехоҳед касеро мо дар барнома даъват карда бошем, марҳамат дар комментария нависед ва ба канали мо обуна шуда лайкро фаромӯш накунед. Кристал Медиа то дидори навбатӣ, худованд ёру мададгори ҳар яки шумо бошад. муваффақу сарбаланд бошед.